бахшида ба 26 июн рӯзи байналмилалии мубориза бар зидди суистеъмоли маводи нашъадор ва муомилоти ғайриқонунии он, агентии назорати маводи нашъовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии муштаракии фарҳангию фароғатӣ ва варзиширо таҳти унвони Корвони зидди мухаддароти 2022 доир намуд. Баргузории чорабинӣ дар кӯхи фарҳанги Суғдиён доир шуда, дар он муовини раиси вилояти Суғд, намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, маориф, тандурустӣ, варзишгарон, ҷавонони фаъоли шаҳр ва дигар намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ иштирок намуданд. Чорабинии мазкурро муовини раиси вилояти Суғд Даврон Зоҳидзода оғоз намуда аз номи роҳбарияти вилоят ба ташкилкунандагони он изҳори сипос намуд. Қайд карда шуд, ки бо ҷонибдорӣ аз сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва иҷрои дастури супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти муқовимат бо муомилоти ғайриқонунии маводи нашъадор, пешгирии нашъамандӣ ва тарғиби ташаккули тарзи ҳаёти солим тамоми тадбирҳои мушаххасу мақсаднок амалӣ шуда истодааст. Ҳамзамон муовини раиси вилояти Суғд Даврон Зоҳидзода кулли иштирокдоронро бо фарорасии Иди ваҳдати миллӣ сидқан табрик намуд. 25 сол инҷониб таҳти сиёсати бунёдкорона ва фардосози асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, мо сокинони Тоҷикистони пештосо дар фазои сулҳу ваҳдати миллӣ кору зиндагӣ дорем. تا این سالها کل ساکنان کشور خوب درک نمودند که وحدت ملی زمینه سعادت مردم و تحکرسی پیشرفت و آبادی وطن عزیز ما تاجیکستان بوده. همچون روزی پیروزی ملتی و بنیاد تاجیک بر قواهای اهریمنی، همچون روزی که به فاجعه ملت نقطه گذاشت و همچون روزی از امتحان سخت و سنگین تاریخ گذشتن دولت تاجیکستان تعریف می‌کنیم. ҳамзамон таъкид карда шуд, ки ҷомеа бояд дар пешгирӣ ва мубориза ба нашъамандӣ бетараф набошад ва барои коҳиш додани сатҳи нашъамандӣ тамоми тадбирҳоро амалӣ намуда, насли наврасро ба варзишу интихоби тарзи ҳаёти солим роҳандозӣ намоянд. мақсад аз баргузории ин чорабинӣ ба аҳолӣ расонидани маълумот дар бораи тадбирҳои андешидаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати пешгирӣ аз даст задан ба омилҳои номатлуби нашъамандию нашъаҷалобӣ аз ҷониби аҳолӣ, бахусус ҷавонони кишвар, маълумот дар бораи зарар ва оқибатҳои ба инсон расонанда аз истеъмоли маводи мухаддир, ҷалби шаҳрвандон ба интихоби тарзи ҳаёти солим ва моил намудани онҳо ҳарчи бештар машғул шудан ба варзиш мебошад, зеро солимии ҷомеа солимии давлат мебошад. инчунин дар доираи чорабинӣ даври ниҳоии мусобиқаи варзишӣ оид ба тенниси рӯи миз байни муассисаҳои варзишии вилоят ҷамъбаст карда ғолибони он муайян карда шуданд. дар мусобиқаи мазкур байни дастаҳои писарона дар ҷои аввал мактаби варзишии шаҳри Хуҷанд, ҷои дуюм мактаби варзишии вилояти Суғд ва ҷои сеюмро мактаби варзишии ноҳияи Спитамен соҳиб гарда, аз дастаҳои духтарона бошад ҷои аввалро мактаби варзишии вилояти Суғд, ҷои дуюмро мактаби варзишии ноҳияи Спитамен ва зинаи сеюмро мактаби варзишии шаҳри Гулистон ишғол намуда, ғолибони мусобиқа соҳиби мукофот ва тӯҳфаҳои арзишнок гардиданд. дар қисмати фарҳангию фароғатии чорабинӣ аз ҷониби ҳунармандони театри давлатии ҷавонони Тоҷикистон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов намоишномаи тарбиявӣ дар самти пешгирии нашъамандӣ ба номи Модар маро бубахш манзури тамошобинон гардида, барномаи консерти омода намудаи бахши фарҳангии шаҳри Хуҷанд анҷоми чорабиниро хотирмон намуд. гузориши Шамси Наврӯзов ва Субҳон Одилҷонов баробар номаи иттилоти имрӯз.